салому алейкум бародарони азиз, хуш омадед ба канали Elon TV. дар навори имрӯзаи мо танҳо квартира мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестед, подписатсия кунед, лайк бонед, дӯстони азиз дастгирӣ кунед. Дастгирии шумо барои мо хеле муҳим аст. ва касоне ки хонаи фурӯшӣ доранд ё ки замини фурӯшӣ доранд, мошини фурӯшӣ доранд, квартира фурӯшӣ, рақамҳо дар рӯи экран мешаванд. бо тариқи WhatsApp равон кунед, реклама мекунем, рекламаш бесум аст. Ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, автоцентр, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 44 метр квадрат нархаш бошад. 145 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунад. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Сино, дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 40 метр квадрат нархаш бошад. 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарнисори, 1 комната квартира дар 12 этаж қарор дорад. 41 метр квадрат нархаш бошад. 120 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар Бохтар, Хурғантепа, Ломоносов, дукомната квартира дар 4 этаж қарор дорад. 50 метр квадрат нархаш бошад. 210 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, 10 микрорайон, дукомната квартира дар 1 этаж қарор дорад. 47 метр квадрат нархаш бошад. 190 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. дар наздики хона садик мактаб мебошад. ина квартираи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Шамсиддини Шоҳин, дукомната квартира дар 3 этаж қарор дорад. 43 метр квадрат нархаш бошад. 150 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира ремонти хуби замонавӣ карда шудааст. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Зарафшон, 3 комната квартира дар 11 этаж қарор дорад. 64 метр квадрат нархаш бошад. 200 000 сомонӣ бо савдо мешавад. об сведоимӣ ҳаст, ҳуҷҷатош ҳамаш 100%. квартира айни ҳол коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамҳо дар рӯи экран занг занед, аз соҳиби хона маълумоти зиёдро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунам.